салому дуруди бепоён дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. дӯстон гӯш кинед, хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кинед. ҳамин видеоҳое ки ман мепартом, аллоҳ шоҳид ай ки ҳар як бачаеро ки ман мепартом, агар ҳолате ки хато мекуна, мо ҳаракат мекунем ки ҳамун бародара қатиш за связ бурем, аҳли байдаш қатӣ, яъне аз бо омӯрземаш аз назараш бигзарем ки бародар тамтари ашибҳо дори ҳамин корота мекунӣ, ислоҳ ё намекунӣ. бисёре ҳастанд алҳамдулиллоҳ ки бародаро ҳама хатокорем, хато мекунанд, мега ки ҳо бародарҷонов ҳама хато кардам, ҳам хел мегирем паси экран кор ҳал мекунем. аз баъзе шахсҳоеро ки ман дар экран мепартом, бидуне ки ман аз тамоми чӣ мегӯям силама сарф мекунам давай қатчиён гав мезанам, ба мега ки хай корочи ҳамон хеле гапҳои бетаб мега, гапҳои дашном мекунам. ба ҳамон хотир мо барои иззати як каса пас задан ты бидун ки агар як каса пас зади парвардигор қадри тира була намебардор. Лекин мо дар кори хайр ки ҳастем, ҳамин бачае ки ҳозир ман партохтем чӣ қадар душному чӣ қадар гапу хабаро буд, ҳамиам аз назараш гузаштем. мақсад қатяка таҷмуслима ка ҳаблуин ҳама тарафа мардака нашидаш. ба ҳамон хотир иншоаллоҳ мо бачаро меёвем. мақсад дига видео ман ин буд ки дӯстон, ман пасзанандаи миллати худам нестам. Ин ҳам кори хайр аст, яъне ки то ки як модару бародари дигар фанди фиреб накуна. ба ҳамон хотир дӯстон ҳаракат кунем, моро дастгирӣ кунем. мақсади видеои ман пеш аз рамазони дӯстони азиз ин буд ки ин рақамое ки дар экран мебинем, манам беҳад бисёр менависанд. ҳаҷ бародаро, ҳаҷ чхел истаро, ҳаҷ кай истаро, ҳамин рақамо ватсап дора. дар вай чи зангаш кор намекунад, яъне номери телефон барои ки бисёр занг мезананд, ба ватсап менависе иншоаллоҳ бародарои боварии худ монанд граждани Россия, граждани Тоҷикистон мегиранд, ба тамоми шаҳрҳо равон мекунанд, яъне ки аз тамоми шаҳрҳо дурастараш ба ҳаҷ ба хонаи худо, ба ҳамон хонаи худо пеш аз рамазони метуни бире $2,500, $1,500 ратсинкаош мондагиам дӯстон бигире бире иншоаллоҳ хонаи худоро аз ин дунё ҳамин қачаз мемонад. ба ҳамон хотир дӯстони азиз, худо нигоҳбонтон боша иншоаллоҳ. мо дар шаҳри Санкт-Петербургем, бегони иншоаллоҳ видео мебирояд. агар биёед дар хизмати ҳар як қадами шумоем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. ҳама вақт сарҷам бошед, ҳаракат кунед дар корои хайр. ин корои хайр ҳастанд, пас задани як кас нест. ба худо манам ҳаракат мекунем, ягон каса намонад дар экран, маҷбур мешавам. гирья мекунанд модаро, бародаро, хоҳаро гирья мекунанд, чӣ қадар кидато фандошо мекунанд. аз пеш аз рамазон биё ҳама вақт ҳаракат кунем ки бахшандаи гуноҳҳои ҳамдигар бошем, ба чунки парвардигори худаш бахшанда аст. бахшандаҳоро дӯст медорам, ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. раҳмаро барои дастгирӣ. ассалому алайкум.